дар ин дарс тарзи гузоштани расмҳо ва фигураҳои геометриро дар барномаи Word дида мебароем. барои гузоштани расмҳо мо ба менюи вставка даромада ба болои нишонаи рисунки пахш мекунем ва равзанаи гузоштани расмҳо кушода мешавад. аз ин ҷо мо папкаи заруре ки дар он ҷо расми мо ҷойгир аст ёфта онро мекушоем ва сипас худи расмро интихоб карда тугмаи вставитро пахш мекунем. хуб, расм гузошта шуд. ҳангоме ки мо мушакро ба болои расм пахш мекунем, дар ин ҷо менюи формат пайдо мешавад ки аз ин ҷо мо метавонем бисёр хусусиятҳои ин расмро тағйир диҳем. масалан, барои иваз намудани андозаи расм аз ин ҷо истифода мебаранд. барои буридани расм бошад аз ин нишона, яъне нишонаи обрезка. баъзан вақт лозим мешавад ки расмро ба ягон тарафи дилхоҳ кучонем. барои ин ба болои нишонаи обтекани текстон пахш мекунем ва аз рӯйхат бахши сквозноиро интихоб мекунем. акнун мо кадом тарафе ки хоҳем расмро ба он су мекучонем. инчунин аз ин рӯйхат мо метавонем ки дигар тағйиротҳоро низ дарорем. шумо мустақилона бо онҳо шинос шавед. барои гузоштани чаҳорчӯба яъне рамка бошад ба болои нишонаи граниса рисунка пахш карда аз зерменюи талшина андозаи заруриро интихоб мекунем ва рамка гузошта мешавад. дар ин ҷо бисёр нишонаҳои дигар ҷойгиранд ки онҳо вазифаҳои гуногунро иҷро мекунанд. онҳоро мустақилона аз худ кунед ба шумо лозим мешавад. масалан, аз ин ҷо мо метавонем шакли расмро иваз намоем. хуб, акнун бо тарзи тасвир кардани фигураҳои геометрӣ шинос мешавем. барои ин боз ба менюи вставка медароем ва нишонаи фигуриро пахш мекунем. баъдан фигураи лозимаро интихоб карда онро тасвир мекунем. барои иваз намудани ранги он бошад нишонаи заливка фигуриро пахш мекунем ва ранги заруриро интихоб мекунем. барои гузоштани контур бошад нишонаи контур фигуриро пахш мекунем ва аз зерменюи талшина андозаи заруриро интихоб мекунем. инчунин аз ин ҷо мо метавонем ки ранги контурро иваз намоем. хуб, дар ин ҷо фигураҳо бисёр ҳастанд. шумо онҳоро тасвир карда рангубор кунед то хубтар бо вазифаи онҳо шинос шавед. саломат бошед то дарси дигар.